ба назари шумо аз се нафар номзаде ки фифа барои тӯпи тилло ва беҳтарин бозингари сол пешниҳод кардааст, яъне Криштиану Роналдо, Лионел Месси ва Неймар, кадома шахтанда аст? ба фикри ман ин сол тӯби тиллоира Неймар ба даст меорад, Неймар мегирад. ба кадом хотир? ба он мақсад ки ин сол Неймар нисбати Роналдо ва Месси бисёр ҳам бозии хуб нишон дода истодааст. Неймар, Роналдо ва Месси то ин вақте бисёр тӯби тиллоира навбат карда, ҳар душ 4 Месси, 3 Роналдо гирифтааст. ин сол ба фикри ман навбати Неймар аст. Неймар бояд гирад. ман худам шахсан мухлиси Роналдо ҳастам. барои он ки ӯ сазовор аст, ман медонам ки ӯ якум ҷо мегирад. соҳиби тӯби тиллои Роналдо мешавад. Чаро масалан Месси не, Неймар не? Не, Месси ман аки хали бозиёш маъқулай, бад бозӣ намекунад, чени Роналдо ҳеҷ кана мебирояд. ба фикри ман ки беҳтарин дар имсола Неймар аст. аз кадом лиҳоз? аз лиҳозе ки Неймар бисёр футболисти хуб аст, мастер дриблинг мегӯянд. хоб Месси камтар маҷрӯҳ гирифта буд, аз ҳамин сабаб Неймар бисёр як фаъолияти хуб нишон дод дар набудани Месси ва аз ҳамин сабаб бисёр мухлисонам аз ин боварӣ доранд ки футболисти беҳтарини имсола Неймар аст. ба фикри ман ки дар ин сол дар фифа барои тӯби тиллоиро ба даст овардан асосан Роналдо бозингари хуб аст, яъне ки ман тарафдори ҳамон кас ҳастам. ба фикрам ҳамон соҳиби тӯби тиллоӣ мешавад, яъне ки дар озмунҳо муқобилият ба даст меорад. Роналдо вай психически вай хакер да бозӣ ба. Аз ҳамин сабаб ҷои мезана гола.